давоми хониши бадеии романи вафо. боби нуҳум. меҳмонхонаи мирбадал. дар тоқча лампаи ҳафтуми шишааш хира дар мегирад. ду тирезае ки якеаш ба тарафи кӯча, дигараш ба тарафи ҳавлии дарун нигоҳ мекунад, бо пардаи карбос пӯшида шудааст. дар пешгоҳи хона, дар болои курпачаи нимдошти адрас, шахсе сарашро бо рӯймол баста хоб мекард. ранги рӯи ӯ аз ранги зардчатоби чароғ чандон фарқ намекард. баришу мӯйлабаш як ҳафта ин ҷониб поку норасида буд. чашмони нимпӯши вай ҳар замон ба зур гоҳ ба шифт, гоҳ ба девор духта мешуданд. баъзан ӯ аз як паҳлӯ ба паҳлӯи дигар гашта нолише мекард. ин Мамараҷаб буд. дар паҳлӯи вай рӯ ба сӯи Мамараҷаб нигаронда, мирбадал менишаст ки ӯ аз кирдори худ сад пушаймонӣ дошт. заб одами ба дард сабук будаед да, ҷиянам, гуфт мирбадал аз бетоқатии Мамараҷаб дилгир шуда. боз як рӯз тоқат кунед, ҳамаш гузашта меравад. Мамараҷаб ҳар як ҳиҷои суханашро канда канда бедармон ҷавоб дод. як дарди шумо додагӣ мебуд, гап дигар буд. хуш, боз чӣ дарди дигар доред? коре шуд ки аз ин монда аз вай ронда шудам. ҳоло ҳеҷ чиз нашудааш, ба тасаллудиҳӣ сар кард мирбадал. агар гап дар болои ҳамон муаллимаи сатангии беқайд бошад, кирои ба хотир овардан ҳам намекунад. дар дунё чӣ бисёр духтари модараш набусида. ба ин повистка чӣ мегӯед? Мамараҷаб даъватномаи комиссарияти ҳарбии ноҳияро, ки дар қабати курпача буд, нишон дод. ба ин бошад ранг бину ҳол пурс. дар ҳамон военкомат нишастагиён ҳам ба афтатон як нигоҳ карда, ҳамон замон аз баҳри шумо бар ин ҷанговар мебароянд. ба болои ин дар бораи Москва ҳам авлиёгии шумо дуруст набаромад, ҷавоб дод Мамараҷаб. ин гапи Мамараҷаб аҳволи рӯҳияи мирбадалро якбора тағйир дода, ӯро ранҷонидагӣ бар ин шуд. вай дастонашро ба ҳам молиш дода, ба афти Мамараҷаб бо хашм нигоҳ мекард. вай то ин дам кӯшиш мекард, ки ҳар гап шавад ҳам дар бораи беҳуда баромадани орзую умедҳои оид ба зуд аз даст рафтани Москва аз касе гапе нашунавад. вале офтобро бо доман пӯшидан мумкин нест. Мамараҷаб боз сухани худро давом дода, ба мирбадал киноя зад. дар ин мобайн каромоти ба ман нишон додаатон монду бас. акнун ҳар чӣ гӯяд ҳам вақташ гузашт, гуфт мирбадал овозашро баландтар карда ва Мамараҷабро тарсониданӣ шуда, ӯро аз мулоҳизаи ҳаққонияш баргардониданӣ шуд. чизе ки байни мову шумо гузашта бошад, бояд дар ҳамин ҷо монад. набошад, аввалан ба пои худатон теша мезанед. кӯтоҳаш ҳамин ки пои мурғ чанд то? як то. қаҳратон наояд, амаки мирбадал, ҷавоб дод Мамараҷаб, аз гуфтаҳои худ ранҷидани мирбадалро пай бурда. охир ин кор боз узри бадтар аз гуноҳ нашавад, мегӯям. агар забонро ба ихтиёри худаш намонда, ба паси дандон маҳкам нигоҳ доред, ҳеҷ чиз намешавад. агар негӯед, аз худатон гиламанд бошед. ҳаминро ҳам хуб фаҳмида гиред, ки пеши ҳамаи касофат ва бесаранҷомиҳои ба сари шумо омадагӣ, худи ҳамон хушдоратон муаллима ва ошиқи вай Сафар мебошад. аз бахилӣ шуморо дида натавонист. Сафар ба ҷанг мераваду Мамараҷаб чаро аз хавфу хатар дар ин ҷо халос хӯрда мемондааст, гуфта ба военкомат хабар додагӣ ҳам ҳардуи ҳамонҳо. набошад, дар як вақте ки саг соҳибашро намешиносад, киро ба кӣ кораш аст. Мамараҷаб хомӯш монда, ин гуфтаҳои фитнаангези амакашро дар фикри худ таҳлил мекард. боз азму ихтиёру ноустувории ӯ
ба ҳар кӯчаи каҷу килеб даромада мебаромад. вақте ки ба гӯши Мамараҷаб номи Зебӣ ва Сафар расид, вай ба чунин хулоса омад, ки дар ҳақиқат мумкин аст неши касофати Сафар ё Зебӣ бошад, чунки Сафар Зебиро, Зебӣ Сафарро дӯст медоранд. агар Зебӣ дуюмин бор ба вай кас мондани Мамараҷабро ба Сафар расонида бошад, вай аз ғазабу рашк ҳар кор кунад ҳам кардагист. ба болои ин Сафару Зебӣ дар назди калоншавандаҳои қишлоқу колхоз аз Мамараҷаб дида иззату эътибори зиёде доранд. дар ҳар ҷо бо маҳмаддоноӣ росту дурӯғро маъқул ҳам карда метавонанд. ана ҳамин тавр мумкин аст ҳардуи онҳо болои ҳам 3 бор даъватнома фиристодани комиссарияти ҳарбиро низ ташкил карда бошанд. илова ба ин, ҳар замон кай ба аскарӣ рафтани ӯро пурсидани раиси колхоз Акои Олим, котиби ташкилоти ҳизбӣ Одилсаркор, Юнусбобо ва дигарон ҳам аз иғвои ҳамин ду рақиб бояд бошад. Мамараҷаб бо ин хулосаҳои худ ба танобе, ки аз дили бадкини Мирбадал сар мезад, аз нав пеш хӯрда, то рафт ба ишкел афтода мондани худро намефаҳмид. баръакс, ин фикру хаёлҳо аз дили бадгумони вай чуқуртар ҷой гирифта, ихтиёри худро ба дасти Мирбадали ғамхор медод. Мирбадал ҳам аз ҷои нозуки фикри ҷияни худ маҳкам дошта, бадтар мақсади худро зоҳир месохт ва таноби Мамараҷабро, ки вай ҳар замон фикрҳои ба Мирбадал номаъқул изҳор мекарданд, тарангтар кашида мемонд. боз мегӯям, ки ин гапҳо дар байни худамон монад, гуфт такроран Мирбадал, ва Мамараҷаб, ки ӯ ба як кунҷи девори хона беҳаракат чашм духта монда буд: шумо аз ман барои камтар бедармон шуданатон сахт хафа шуда бошед ҳам, майлаш, боз ба ҷони ҷавонатон дили ана вай ошиқу маъшуқҳо ҷигарам. Мамараҷаб ҳамаи гуфтаҳои амакашро хомӯшона гӯш карда, ҳеҷ ҷои эътирозкунӣ намеёфт. баръакс, ин суханҳо дар дили вай мавҷи аламу ғуссаҳои наверо ба ҷӯш оварда, ӯро бадтар бетоқат мекарданд. вақте ки Мамараҷаб охирин ҷумлаҳои Мирбадалро шунида, бо бетоқатӣ аз ҷояш нимхез шуду бо як уф кашидан буғзи дилашро холӣ кард, аз ин уфи вай ҳавои хона ҳам ба мавҷ омада, забонаки торафт хомӯшшавандаи чароғро лип-лип ба ҷунбиш овард. равғани чароғ ҳам адо шуд аз афтикор. гуфт Мамараҷаб: ман гуфтам, чаро ин қадар паст дар мегирифта бошад? гӯён Мирбадал ба чароғи дар тоғча истода даст дароз кард ва керосини чароғ ба охир расида буд. фақат пилтаи равғанолуди вай сӯхта хонаро бӯи ғализ фаро мегирифт. то равған рехта оварданам дар торикӣ наметарсӣ? бо оҳанги кинояомез пурсид Мирбадал. боз аз афти худам ягон кас натарсад мегӯям, ҷавоб дод Мамараҷаб бо ангуштонаш решу мӯйлаби расидаашро молида. Мирбадал чароғ дар даст аз хона баромад. дар хонаи торик танҳо Мамараҷаб монд, ки ӯро кадом як дорӯи 3-4 рӯз пеш аз ин бо дасти амаки ғамхораш пешкаш карда шуда, ба ин ҳол гирифтор карда буд. азму ихтиёри Мамараҷаб, ки акнун дар дасти Мирбадал буд, то рафт суст мешуд. Мамараҷаб ба он одат карда буд, ки дар ҳаёт аввал фақат худашро пеш гузорад ва дар оқибати ҳамин гуфтану фикру мулоҳизаҳо, Мамараҷаб ба муҳаббат танҳо аз нуқтаи назари ҳирси ҳайвонӣ нигоҳ мекард. ҳамаи инҳо Мамараҷабро дар дасти Мирбадал зодча карда буданд. Мирбадал ҳам кинаю адовати дар кунҷи дилаш боқимондаро каме бошад ҳам ба амал бароварданӣ шуда, ҷияни худро дар ин роҳ қурбон мекард. мехост, ки аз қафои девор истода таъсири кирдорҳои худро тамошо карда хандад.
баъди ба чароғ равған андохта баромадан, вай мавқеи худро мустаҳкамтар карданӣ шуда, ба Мамараҷаби хаёлпарешон гуфт: биёед аз ҳамин соат ҳамон зебии якпула ҳаёю номус наdoштаро аз дилатон бароварда партоед. ман ба як маслиҳати дигар омадам. девор афтад ҳам ба дарун афтад, гуфтаанд. ғам нахӯред, ба шумо духтари худамро тӯй карда медиҳам. Мамараҷаб, ки дигар ба ҷавоби мусбати Зебӣ умед надошт, ин пешкашкунии Мирбадалро ба дилаш рӯшноӣ афтудагӣ бар ин бо хушҳолӣ қабул кард. вай гӯё шарм медошту сарашро поён фароварда хомӯш менишаст. аз пагоҳ ба мактабам намеравад, гуфт Мирбадал. монед барои ҳамин боз ба ягон балои дигар намонем, ҷавоб дод Мамараҷаб сарашро набардошта дилу бедилона. ба чӣ бало мемонем? духтар духтари ман аст. хоҳам мехононам, хоҳам ба шавҳар медиҳам. чӣ, акнун оё духтарам ҳам ба пошогӣ шуд? ба барнои ақлу ҳушаш расо, бефаҳм ва ҳамеша хандон, ин орзуи падараш чун санге буд, ки ногаҳон ба чашм омада зада бошад. ашкҳои беихтиёр аз чашмони ҳалими вай ҷорӣ гашта, рухсори аз оташи алам тафсидаашро тар мекард. вай дар ҳамин вазъият ба назди муаллимаи худ Зебӣ давида рафт ва гирёну нолон аз вай илтиҷо кард, ки ба ин кори падараш ҳаргиз роҳ надиҳад, ӯро аз хондан маҳрум накунад. Зебӣ ҳамчун сарвари мактаб худи ҳамон рӯз ин гапро ба раиси деҳшуро, раиси колхоз ва котиби ташкилоти ҳизбӣ хабар дода, дар бораи мудофиа кардани талабу ҳуқуқи толибаи худ ба онҳо хати расмӣ ҳам навишт. рӯзи дуюм аз рӯи ҳамин масъала Мирбадал ва Мамараҷаб ба идораи деҳшуро даъват гардиданд. раиси деҳшуро Шодмонов, ки марди миёнсоли ба ришу мӯйлабаш сафедӣ афтода буд, дар пеши мизи кории худ бо қиёфаи ҷиддӣ менишаст. дар паҳлӯи рости вай Одилсаркор ҳам буд. шумо зан гирифтанӣ ё ба аскарӣ рафтанӣ, Мамараҷаб? пурсид Одилсаркор. аз афташ ҳардуяшам ба ҷо оварда мешавад, гуфт Шодмонов аз зери абрувони ба болои чашм хамидааш нигоҳ карда. то ба аскарӣ рафтан орзую ҳавасаш шиканад гуфта будем, раис, ҷавоб дод Мирбадал. аҷаб вақти орзу ҳавасшиканиро ёфтед, гуфт Шодмонов. аввало ҳамин ки орзу ҳавас гуфта, қонуни ҳукуматро поймол карда намешавад, чунки духтаратон ҳоло ба балоғат нарасидааст. дуюм ҳамин ки Мамараҷабро ҳоло ҳеҷ кас аз хизмати аскарӣ тамоман ҷавоб надодааст. ҳукумат ин касали нимҷонро чӣ кор мекунад? гуфт Мирбадал ба афти дар изтироб будаи Мамараҷаб ишора кард. ба гап боз Одилсаркор ҳамроҳ шуд. худатон нимҷон мегӯеду боз худатон ба домодкунии нимҷон мешитобедаа? Мирбадал аз гуфтаи худаш пушаймон шуда, дар ҷои нишастааш нотинҷ ҷунбида гирифт. Мирбадал ҳайрон шуда дигар намедонист чӣ гӯяд. Мамараҷаб, хитоб кард ба вай Шодмонов, нафасатро барору, ба ту чӣ шуд? На гап мезанӣ, на як йигит бар ин қомат рост карда нишаста метавонӣ. чӣ, магар забонатро занбур газид? дармонам нест, раис, ҷавоб дод Мамараҷаб. дарди ишкам хеле бедармон кард, илова намуд Мирбадал пеши гапро гирифтанӣ шуда. дигар касалку надорӣ? пурсид Одилсаркор. не, дигар чӣ касал медоштам, ҷавоб дод Мамараҷаб. дар хона хоб карда дар фикри зангирӣ шудан, дарди шикам дуруст мешавад, гуфт Шодмонов ба Мамараҷаб ва ба гап давом дод. зангирӣ гурехта нарафтааст. аввал саломатиатро дуруст кун, ба военкомат рафта масъалаи ба хизмати аскарӣ рафтан нарафтанатро ҳал карда биё. охир ту аз кадом бачамардони
ба хизмати аскарӣ рафтан камӣ дорӣ? Шунидӣ, сафар чӣ хел аллакай то командирӣ расидааст? Шунидам. Ҳа бале, шунида бошӣ, магар аз вай қафо мондан барои ту айб нест? Ту ҳам хату савод дорӣ, ақлу идрокат дар ҷояш, ғайрат кунӣ, азодаи ҳар кор баромада метавонӣ. Агар ду даст ба киса андохта, аз ҳоло худатро аз байни мардум ба канор кашиву аз пайи орзуву ҳавасҳои номаъқул шавӣ, он гоҳ ҳеҷ кас ба ту бале низ намегӯяд. Албатта, гапатон ҳақ, раис, гуфт Мирбадал ба сухан ҳамроҳ шуда. Лекин Мамараҷаб аз хурдиаш ҳамин хел фақирака калон шуд. Сафар бар ин мусофират ва ба ҳар тараф рафту омадро надидааст. Чӣ, магар ҳоло ҳам кӯдак бар ин ба ёрии кас дигар муҳтоҷӣ дорад? Савол дод Одил Саркор. Ин қадар ҳам нею ҳар чӣ бошад ҳам, мисли дигарон худашро ба ҳар кор мезадагӣ не, раис, ҷавоб дод Мирбадал. Одил Саркор ба Мирбадал расонида гап зад. Агар ҳозира бар ин бо фикру мулоҳизаи худаш кор накарда, доимо дар паҳлӯяш ба ҷои вай мадҳиягӯии дигар мешуда бошад, албатта аз остонаи хона як қадам ҳам дур рафта наметавонад. Боз нафаси Мирбадал ба дарун афтод. Мамараҷаб дигар ба таънаю кинояҳои Шодмонов, Одил Саркор ва ҷавобҳои номаъқули амакаш тоқат карда натавониста гуфт. Агар нотоб намешудам, ман ҳам ҳеҷ гоҳ аз қатори сафар намемондам. Чӣ шуду нотобӣ ба миёни кор лағаз зад, раис? Шодмонов боз таъкид кард. Ҳеҷ кас нотобии туро таъна намезанад ва ҳеҷ кас туро хонадор нашав ҳам намегӯяд. Масъала дар болои ҳамин ки ҳар кор вақт дорад. Аввало мо ба амаки ту Мирбадал мегӯем ки ба фарзанди худ пештара бар ин аз рӯи ҳукми шахсӣ нигоҳ накунад. Он замонҳо кайҳо гузашта рафтанд. Монед духтар хонад, як чизро мефаҳмидагӣ шавад. Ҳозир ҳам ман нахонад намегӯям, раис, лекин ба фикрам ман ҳоло ҳаққи падарии худро гум накардаам. Гӯён Мирбадал пешхезӣ кард. Албатта, ҳеҷ кас инро инкор намекунад, ҷавоб дод Одил Саркор. Аммо падар бояд падарӣ кунад, на ин ки қадимиҳо бар ин духтар амонати кас, чӣ қадар ба соҳибаш зудтар супорем, ҳамон қадар хотирҷамъ мешавем гӯяд. Наход ман ба фарзанди худам бадиру равӣ бинам, Саркор, ҷавоб дод Мирбадал. Модоме ки ҳамин будааст, монед духтаратон дар ҷавониаш хонад. Вақташ ояд, худи мо дар тӯяш хизмат мекунем, гуфт Шодмонов. Аз ҷояш хеста, сонӣ ба Мамараҷаб муроҷиат кард. Додарам, худи ту ҳам дурусттар фикр кун. Аз ин тараф хонадор шуда, аз ин тараф зани навро пардохта ба хизмат рафтан чӣ маънӣ дорад? Албатта ба аскарӣ бо занат намеравӣ ку. Рав, худатро ду-се рӯз табобат кун, ба военкомат вохӯр, кани чӣ мегӯяд. Агар ман дар синни ту мешудам, эҳе, ҳамин вақт чӣ корҳое ки намекардам. Охир ҳозир дар дунё ду чашми ҳама ба шумо бар ин бачамардони забардаст духта шудааст. Ана бачаҳои аз қишлоқи мо рафтаро бин. Дар кӯчаи Сталинобод гарданд, мардум аз тамошои онҳо сер нашуда, фақат офарин мехонанд. Рост, хуб гуфтед, гӯён Мирбадал аз ҷояш хест. Хайр, ҳар чӣ аз мо гузашта бошад, мебахшанд. Маслиҳатҳои хуб додетон. Минбаъд корамонро аз рӯи ҳамин дониста мекунем. Худам ҳам пас фардо ба военкомат меравам. Мефаҳмам, гӯён Мамараҷаб ҳам ба асо такя карда аз ҷояш хест. Ҳа, аввал худатро ба духтур нишонде, бародар, гӯён Одил Саркор гап зад. Ду-се рӯз дам гир, муолиҷа кун, агар қонунӣ ҷавоб диҳанд, ана сони гап дигар. Шодмонов онҳоро то дари баромад гусел карда гуфт. Панду насиҳати мо ба фоидаи туст. Коре кун ки ба таънаи дигарон намонӣ. Мирбадал гуфтаҳои Шодмоновро тасдиқкунон аз қафои Мамараҷаб берун баромада, ҳарду
ба сӯи ҳавлӣ роҳ гирифтанд. дар роҳ мирбадал боз фикри Мамараҷабро бо фитнаю иғваҳои нав пур мекард. Нагуфтам ҷиянам, ин ҳамааш кори ҳамон ошиқу маъшуқҳо ва тарафдорони онҳо. Дидед, аз аввал то охир рангу рӯи шуморо дида истода, фақат хизмати аскариро гап мезаданд. Як хезед ҳозир боратонро бардошта ба ҷанг равед нагуфтанду бас. ман ҳам гуфта будам ку масъалаи духтаратон касро ба бало мемононад, илова кард Мамараҷаб. духтарам баҳона шуда гапу ҳарфи ба аскарӣ нарафтани шумо шуд. коре карда як рафта наоям намешудагӣ бар ин. кани пагоҳ фардо раён равем, дар военкомат будагон чӣ мегуфта бошанд? баъд ба тақдир тан дода роҳи дигарро ҷустуҷӯ мекунем ҷиянам. аз мобайн як ҳафта нагузашта Мамараҷабро бо супориши комиссарияти ҳарбӣ дорую дармон карда, пештара бар ин ба рангу рӯ дароварданд ва ба по гузошта, баъд аз сиҳат шудан вай аз военкомат даъватномаи ба хизмати ҳарбӣ рафтанро ҳам гирифт. акнун кори намешудагӣ шуд, гуфт Мирбадал ба даъватномаи Мамараҷаб алло чашм духта. гуфти худам, нешу касофати ин кор ғайр аз ҳамон сафари худобехабар ва хуштораш зебии нотавонбин дигар кас не. акнун ба тақдир тан медиҳам, чӣ илоҷ? ҷавоб гардонд Мамараҷаб бо як оҳанги маъюсона. Мирбадал ин гапи Мамараҷабро хулосаи охирини ҳамаи корҳои шуда гузашта шуморида, ба вай барои оянда дастуромез гап мезад. ба тақдир ку тан медиҳед, лекин вақту пайташ ояд, ба ҳамон сафари худобехабар тан надиҳед. чӣ хел мешавад? гуфт Мамараҷаб. вай аз ҳама пештар рафта аллакай командир ҳам шудааст ку. шумо ҳам ба ҳамон қисм меравед? пурсид Мирбадал. ҳа, худам ба ҳаман ҷо фиристоданро хоҳиш кардам. майлаш, хуб кардед. рафта ба вай дар як ҷо бошед, як кор карда худатонро нағз нишон диҳед. агар мабодо гапҳои гузашта саҳл ба гӯши вай расида бошад, ҷура дар ҷавонӣ мешавад дия, камтар беақлӣ кардам гуфта, аз вай пештар гуноҳро ба гардан гиред. сонӣ, худи вай ҳам ҷӯйбории худамон гуфта, хизмати шуморо хеле сабук карданаш мумкин. баъзан пул-мул дода истед, хусусан дар мусофирӣ ин муллоҷиринг хеле кор медиҳад. ғайр аз модари кампир дигар каси ёрирасон ҳам надорад. албатта аз пул муҳтоҷӣ мекашад. лекин ҳаргиз сабаби 5-6 рӯз касал шуда хоб кардани худро аз даҳон набароред, ки худатон ба сари худатон об мерезед. ин суханҳои охирини Мирбадал ҳушу хаёли Мамараҷабро парешон кард ва ӯ фақат не нахот гӯён, дар тамоми аъзои баданаш ларзаи ногаҳониро ҳис мекард. онҳо аз комиссарияти ҳарбии раён ба сӯи ҷӯйбор роҳ гирифтанд. аз рӯи ҳисоби сол фасли зимистон дохил шуда бошад ҳам, ҳаво нарм, роҳи деҳа пурчанг буд. якта нимта баргҳои рангашон заъфароншуда, ки дар ҳар ҷои шохҳои дарахтон андармон буданд, аз боди хунуки саҳро ширт канда шуда ба зери по меафтоданд. дар шохаҳои баланди сафедору бедҳо лонаҳои паррандаҳо, ки соҳибонашон кайҳо насли худро ба воя расонида ба ҷойҳои гарм парвоз карданд, ба чашм намоён мешуд. дар ду тарафи роҳ заминҳои як қисмашон нав шудгор карда шуда ва як қисмашон ҳанӯз аз ғӯзапоя тоза нашуда паҳн гашта буданд. зану мардоне, ки дар мобайни ғӯзапояҳо қомат хам карда ғӯзапоя меканданд, аз дур ба чашми кас мисли гулҳои рангоранг намудор мешуданд. оби зулоли кӯҳсорон, ки ҷойҳои дар ду канори роҳ дарозкашидаро пур карда ҷорӣ мешуданд, дар баъзе ҷойҳо аз канор баромада ба худ аз кӯча
ва аз марзаҳои замини роҳи нав мекушоданд. баъди ба роҳи деҳа даромаданд, аз рӯ ба рӯи хеле дур дарахти гумбазшакли ҳанӯз баргҳояш капка буд, намоён буд. ин ду чанор дар миёнҷои деҳаи ҷӯйбор қад кашида буд, ки ба ҳар касе ба ин су пой ниҳода нишонаи роҳнамо шуда хизмат мекард. мамараҷаб ва мирбадал ба ҳамин чинор рӯбарӯ шуда буданд, ки аз дур ба чашмони онҳо шахси аспсаворе намоён гардид. мирбадал дасти чапашро ба пешонааш бурда, чашмонашро аз офтоби акнун ба ғарб хамида панаҳ карда, ба он су назар афканд. раис омада истодааст, гуфт мирбадал. шодмонов, пурсид мамараҷаб ҳам дасташро ба пешонааш соябон карда. ҳа, худи худаш. биёед боз ба вай рӯбарӯ нашавем. гӯён мирбадал ба тарафи рост ба пайраҳае, ки аз мобайни найзори сари роҳ гузашта мерафт, баргашт. аз паси ӯ мамараҷаб ҳам ба ҳамон су рафт. ҳардуи онҳо мисли гурге аз таъқиб гурехта дар мобайни найзору заҳбурҳо ғоиб шуданд. боби даҳум. аз аввалин бор рӯбарӯ шудан ба Сафар, хаёлу нақшаҳои мамараҷаб аз ёдаш набаромаданд. рӯзе ки сарфармондаи рота мисли мамараҷаб ҷанговарони нав омадаро ба ихтиёри сержант Сафар Одинаев супурд, Сафар аввало якчанд дақиқа бо онҳо пурсупос карду, баъд ҳамаашонро саф ороста талабу қоидаҳои ибтидоии хизмати ҳарбиро нақл кард ва сонӣ як либоспӯшии онҳоро санҷида ба назди мамараҷаб омад. вай тасмабандӣ, тугмагузаронӣ, пайтобапечонӣ, телпакпӯшии ӯро аз назар гузаронида гуфт: бо ин намуд, рафиқ Мамараҷаб, шуморо ҳеҷ кас аскари сурх намегӯяд. ин чӣ, ба холигии тасмаатон боз як миллиони одам меғунҷад. шамол бошад, бемалол аз остинатон даромада, аз гиребонатон баромада меравад. одами навкор ҷура, ҷавоб доду сурху сафед шуда Мамараҷаб: айб накунед. ҷурагии мову шумо талабҳои низомномаро дигар карда наметавонад. таъкидомез гап зад Сафар, ҷиддияти худро тағйир надода. инашро нафаҳмидем, гуфт Мамараҷаб тасмаашро тарангтар баста. акнун бояд фаҳмед. гӯён Сафар ба назди ҷавонмарди нисбат ба дигарон фарбеҳтари кулула омад. шумо ҳам тасмаро тарангтар бандед, пойтобаро саҳл аз болотар печонед. аз ҳаминашам шикамам дард карда истодааст, рафиқ командир, гуфт ҷавонмарди кулула вазнин нафас кашида. зарар надорад, оҳиста оҳиста дардаш барҳам мехӯрад, ҷавоб дод Сафар, худаш тасмаи ӯро боз як сурох тарангтар баста. ду-се бор аз сангар ба сангар хезед, зуд шикаматон ҳам ҳамвор шуда мемонад. Сафар баъди ба тартиб даровардани сару либоси ҷанговарони нави худ, онҳоро ба аскархона бурда ҷойгир кард. аз қадами аввал муомилаи расмӣ кардани Сафар Мамараҷабро ба фикру андешаҳои дур водор намуд. гумон мекард, ки Сафар барои рафторҳои нисбат ба зебӣ кардаи ӯ, барои чораҳое ки бо мақсади аз хизмати аскарӣ халосхӯрӣ карда буд, аз вай қасос мегирад. ба Мамараҷаб махсусан он чиз бегона менамуд, ки Сафар бо ӯ ба ҷои муомилаи мулоимона акнун ба таври ҷиддӣ, бехандаи беҳуда, кӯтоҳ бурро ва қатъӣ гап мезад. вай аз тағйирёбии куллии хулқу атвори Сафар худ аз худ ба он хулосае меомад, ки маслиҳату роҳ нишон доданҳои охирини Мирбадал ҳам дар ин ҷо ба кор нахоҳад рафт. дар баробари ҳамин, аскархона нишасту бархостҳое, ки қатъиятан аз рӯи тартиби дохилӣ ба ҷо оварда мешуданд, интизоми сахт, таълиму машқҳое, ки рӯз то рӯз мушкилтар мешуданд, сахтию маҳрумиятҳое, ки минбаъд дар хизмати ҳарбӣ аз сар гузаронида мешуд, дар пеши назари Мамараҷаб қуллаи пойнорас бар ин намуда,
ба дили ба сахтиҳо одат нокардаи ӯ воҳимаи наве меандохт. вақте ки Мамараҷаб бо ҳамин мулоҳизаҳо хаёлпарешон менишаст, ба болои сари ӯ Сафар омада ҳолпурсӣ кард. чӣ шуд ҳамқишлоқӣ? Ин қадар хаёлпарешон нишастаӣ? ҳеҷ, ҳамин тавр ба гапи инҳо гӯш карда нишастаам. Гӯён Мамараҷаб ба ӯ аз паҳлӯяш ҷой нишон дод. як гурӯҳ ҷанговарон, ки дар харақҳои гӯшаи ленинии казарма менишастанд, баробари дидани Сафар аз ҷо хестанд. Мамараҷаб ҳам дигаронро дида сонӣ аз ҳама охир аз ҷояш хест. баъд аз ҷанговаронро ба нишастан таклиф кардан, худи Сафар ҳам аз паҳлӯи Мамараҷаб ҷой гирифта, ба ӯ, ки аз рафтори худ шарм медошт, бо табассум нигоҳ кард. даррав ҷӯйборро ёд кардагӣ бар ин менамоӣ, пурсид Сафар. ватан дия, рафиқ. Мамараҷаб ба замин нигоҳ карда ҷавоб дод. магар фақат ту ватан дорӣ? мо ҳам ҳамаи ҳаминҳо ҳам ватан доранд, гуфт Сафар ба ҷанговарони хомӯш ба гапи Сафар гӯш дода истода ишора намуд. Мамараҷаб ҷавоб нагардонид. Сафар боз ба сухани худ давом дод. бале, ватанро фақат ёд кардан кам аст. чунон писар бош, ки ватан ҳам туро доимо ёд кунаду дӯст дорад. суҳбати онҳоро садои баланди Смирна, ки дар тамоми аскархона ҷарангот зад, бурид. ҳама ба по хеста дар ҳолати низомӣ истоданд. дар пеши дари аскархона навбатчии казарма бо каси болопӯши сиёҳи чарминпӯш, ки дар ҳарду петлитсаи сурхи гиребонаш дутоӣ нишонаҳои хиштмонанд дошт, гузориш дод. рафиқ комиссари батальон. ҷанговарони батальони якум дар танаффуси пас аз хӯроки бегоҳӣ мебошанд. навбатчии батальон лейтенанти калон Карапченко. комиссари батальон, ки ҳамчунин комиссари ҳамин қисми миллии тоҷикӣ буд, аз шунидани рапорт озод истодани ҷанговаронро фармуду ба дида баромадани казарма ва ҷанговарон сар кард. вай баъд аз чанд дақиқа ба назди ҷанговарони Сафар омад. ҷанговарон комиссари худро бо иззату эҳтироми низомӣ пешвоз гирифтанд. Сафар, имрӯз ба отделенияи ту рафиқони нав омаданд? ҳа, рафиқ комиссар, мана ҳамин 5 кас, ҷавоб дод Сафар. Мамараҷаб ва боз 4 каси дигарро нишон дод. ҷойи хоб, хӯрок ва сару либосашон пурра таъмин шуд? боз пурсид комиссар. бале, ҳамаш таъмин аст, рафиқ комиссар. инҳо аз куҷо мешаванд? 2 кас аз Ҳисор, 3 кас аз Варзоб, рафиқ комиссар. ана ин кас ҳамдиҳаи худам, гуфт Сафар Мамараҷабро нишон дода. оҳо, бисёр нағз ку? номат чист, рафиқ? пурсид комиссар аз Мамараҷаб. номам Мамараҷаб, номи падарам Юсуф, рафиқ сардор. ана, ба шумо бисёр хуб шудааст. бо ҳамдиҳаатон дар як ҷо зиқ намешавед, гуфт комиссар ва хандида хандида ба гап давом кард. акнун 10 сол дар аскарӣ бошед ҳам чӣ парво? Сафар ба симои Мамараҷаб нигоҳ кард. вай ба замин чашм дохта буд. аз ҳолу ватанашро ёд кардааст, рафиқ комиссар, гуфт Сафар чашмонашро аз Мамараҷаб наканда. Мамараҷаб ба Сафар нигоҳи норозиёна карду гуфт: дар мусофирӣ кӣ ёд намекунад? комиссар абрувони кӯтоҳ-кӯтоҳи худро чин карда, чашмони сердиққаташро ба Мамараҷаб дохт. чӣ илоҷ, Мамараҷаб? ҳамаамон ҳам ёд мекунем, лекин ин муваққатӣ аст. ин хизмати мо адои ӯҳдадарои муқаддас аст. медонед, дар байни халқ чунин зарбумасал аст. мард бояд ки ҳаросон нашавад, мушкиле нест ки осон нашавад. агар аз ҳолу аз душвориҳо тарсида, зуд худро гум карда ҳайрон шавед, оқибаташ чандон хуб намешавад. комиссар даме хомӯш монду
қурбон ба комиссар муроҷиат карда гуфт: рафиқ комиссар, мо розӣ ҳастем ки ҳозир ба ҷанг фиристед. охир ҳар як тиреро ки дар ин ҷо мо ҳар рӯз ба нишон холӣ мепаронем, дар ҷанг ба синаи фашист холӣ мекардем, ҳеҷ набошад аз се дуташро мехобондем. илова кард ҷанговари тануманди сиёҳпӯст, ки дар қисм аллакай ба номи Маҳдӣ Мерган ба ҳама машҳур шуда буд. нарафта намемонем рафиқон, як рӯз пеш не як рӯз дертар меравем, гуфт боз комиссар. лекин чуноне ки мегӯянд дер ояду шер ояд. комиссар дар охир ба хизмат навомадагонро нишон дода гуфт: ана ин шарикҳоятон ҳам бояд зудтар ҷанговарони моҳир шаванд. мешаванд рафиқ комиссар, ҷавоб дод Сафар дар ҳолати низомӣ истода ва дасти ба сӯи худ дарозкардаи комиссарро дошта бо ӯ самимона хайрухош кард.